соат ба вақти Прага 10 аст. Бинандагони азиз, ва чун ҳамеша дар ҳамин вақт ман дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои тозаро мегӯям ва албатта ёдатон наравад ки баъд аз 3 соат дигар барномаи хабарӣ дар пахши мустақим тақдими шумо мешавад ки фарогирии мавзӯи рӯзи Тоҷикистон ва ҷаҳон аст ва чун ҳамеша мо шуморо дар ин барнома мунтазир хоҳем буд. рӯзи гузашта дар шимоли Тоҷикистон як гурӯҳи коргарони хитоӣ ширкати кӯҳии металлургӣ бо талаби ба Чин баргардонидани онҳо даст ба эътироз заданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд эътирози коргарони ширкати кӯҳии металлургии муштараки Тоҷикистону Чин воқеъ дар мавзеи Олтин Топкан 90 километрии шаҳри Хуҷанд хомӯш карда шуд. Як манбаъ аз Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт хуруҷи бемории коронавирус ва гирифтор шудани чанд тан аз коргарони ин корхона ба илтиёби шуш боиси талаби онҳо шудааст ки барои ҳифзи саломатӣ онҳоро ба Чин бубаранд. хуб, дар давоми рӯз агар тафсилоти наве дар ин бора дастраси мо шуд, мо ҳатман барои шумо хоҳем гуфт. Президенти Тоҷикистон ба сарвазири кишвар ки раҳбари истоди ҷумҳуриявии мубориза бо коронавирус аст супориш додааст ҳеҷ як маълумоти марбут ба COVID-19-ро аз мардум пинҳон накунад. Эмомалӣ Раҳмон дар ин бора зимни мулоқот бо кормандони бахши тандурустӣ дирӯз дар Душанбе таъкид намудааст. Ӯ талаб кардааст ки ба мардум тариқи васоити ахбори оммад дар бораи теъдоди воқеии сироятшудаҳо, шифоёфтаҳо ва фавтидаҳо аз ин маризӣ ҳисобот пешниҳод намоянд. Президенти Тоҷикистон барои идомаи мубориза бо бемории ҳамагир 11 чораи иловагӣ пешниҳод кард ки аз омода кардани мутахассисони бемориҳои сироятӣ, таъмини пизишкон бо васоили муҳофизатӣ, истеҳсоли дору аз гиёҳҳои шифобахш ва кори шабонарӯзии дорухӯрӯшиҳо иборат аст. Президент Раҳмон ҳамчунин аз пизишкон хостааст ба иҷрои вазифаҳои хизматии худ бо масъулияти баланд ва бо виҷдонона муносибат карда хизматрасониро ба аҳолӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монанд ва ба савганди касбии худ صادق باشند. در همین حال الیس ویلز معاون اول یاوری کاتب دولتی ایالات متحده آمریکا در امور آسیای جنوبی و مرکزی میگوید در دوره بحران بهداشتی مردم تاجیکستان باید با اطلاع واقعی و شفاف دسترسی داشته باشند و مطبوعات بتواند وظیفه خود را اجرا کند. دیپلمات بلندپایه آمریکایی که بعد 3 سال کار در این مقام آخر ماه می از وظیفه‌اش کنار می‌رود، روز 20 می از دفتر کاریش در بروسل طریق آنلاین به سوال‌های خبرنگاران پاسخ داد. Тоҷикистон ба фарқ аз дигар кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо 30 апрел сирояти коронавирусро эътироф кард. Ин дар ҳолест ки Амрико ҳанӯз 11 апрел ба Тоҷикистон ба маблағи беш аз $171,000 хӯрокворӣ расонд ва пас аз эълон шудани сироят ба Тоҷикистон аввал $866,000 ёрӣ дод. Рӯзи 6 май ҳукумати Амрико эълон кард ки ба Тоҷикистон барои муқобила бо коронавируси нав $1,690,000 дигар кӯмак мекунад. бо ишора ба ин хонум Уэлс зикр намуд ки кишвараш яке аз мададрасонҳои асосии Тоҷикистон мебошад. сомонаи Ахборком аз қабли хабаргузориҳои русӣ дар бораи маҷрӯҳ шудани 3 муҳоҷири тоҷик дар натиҷаи тирпаронӣ дар Челябинск навиштааст. гуфта мешавад ин сезодаи Тоҷикистон рӯзи 20 май бо захмҳои тир бистарӣ шуданд. дар раёсати тандурустии Челябинск гуфтанд ки як шаҳрванди 41-солаи Тоҷикистон аз китфу шонаи чапаш тир хӯрда ҳамватани 38-солаи ӯро аз дасташ паронданд ва як ҷавони 22-сола аз қафаси синааш захмӣ шудааст. сабаби муноқишаи хунин ва шахсияти онҳое ки муҳоҷирони тоҷикро паронданд ҳанӯз маълум нест, чунки ҷабрдидаҳо ба забони русӣ хуб ҳарф намезаданд, мегӯянд манбаъҳо. полис ба таҳқиқи ин қазия шурӯъ кардааст. Дилшод Нурматов дирӯз тавассути ҳавопаймо ба назди 4 фарзандаш дар Русия баргашт. ин муҳоҷири тоҷик ки ба сабаби баста будани марзҳо ва қатъи парвозҳо дар Тоҷикистон дармонда буд, рӯзи 5 май ҳамсарашро аз даст дод ва 4 фарзандаш дар кишвари мусофират танҳо монда буданд. Имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Русия, 21 май дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт онҳо барои овардани ин муҳоҷири тоҷик бо ҷануби Русия машварат карданд ва дар ин бора тафсилотро каме дертар мунтазир бошед. Саидчо Акрамов,
دانشمند و پزشک شناخته توجیک در سن 72 سالگی درگذشت. نزدیکانش میگویند او چند وقت اخیر از بیماری التهاب شش یا پنیومونیا رنج میکشید. نزدیکان سایچو اکراموف در صحبت با رادیو زودی گفتند مرحوم 4 روز اخیر در بیمارخانه نویه مسجد بیهوش بود و صبح 21 می وفات کرد. مسئولین بیمارخانه این نویه تا حال درباره سبب مرگ اکراموف شرحی ندادند. سایچو اکراموف سال 1948 در دهه ویتکون نویه کوهستانی مسجد تولد شده دانشگاه طبی تاجیکستان را ختم کرده است. او از اولین جراحان در این منطقه دوردست تاجیکستان بود و شاگردان زیادی را تربیت کرده است. اکراموف در برابر طبیبی ورزیده بودند. به ادبیات توجیک بخصوص به آثار جلال‌الدین رومی و محمد اقبال لاهوری توجه زیاد داشت. مرحوم با وجود بزرگسالی از کاربران فعال شبکه‌های اجتماعی بود. بینندگان عزیز، با این چند خبر صحبت این ساعتی خود را با پایان میرسانم، ولی در چند لحظه دیگر بازم با شما روبرو خواهیم آمد با تفصیلات بیشتری خبرها و همه شما را در برنامه بازم منتظر میشوم. و اگر تا آن دم شما ویدیویی دارید، خبری دارید، عکسی مهمی دارید که میخواهید با آزادی ویدیو کانال مخصوصی ما در یوتیوب بفرستید، پس رقم ما در وایبر، واتساپ و تلگرام 420 724 056 681 در خدمت شما عزیزان است. تا ملاقات بعدی، خدا نگهدارتان باشد.